Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал Молбозори Мастчои якум участка. Имрӯз 25 январи 2023 боду ҳавои рӯз дар Мастчо минуси 7 градус. Рубли русӣ бошад баробар аст ба 148 сомонию 50 дирам. Ҳозир барои шумо дӯстон аз нарху навоҳои ин бозор дидан мекунем ки бибинем ки нарху наво имрӯз дар бозор чӣ қадар ҳастанд, ки гову гусолаву намедонам гӯсфанду бузҳо. Ҳоҷи равғани пахта чанд шуд? Литраш ани ҷафа литра 17 сомон 4 2 дар кор бошад 6.5 тон дорем 5 5 сомонӣ. Рақами телефон 92 755 14 50. Метавонед такрор менам 92 755 14 50. Занг занед, арзон мешавад. О, бо бисёр гиред. И чанд шуд ҳоҷӣ? Омана пешгоҳи беҳтарин аълосифат бо тунукҳои советский. Ҳамон тунукҳое ки об намешаванд. О, табар чанд сум буда? Печки чӣ? 850. Ман дӯсто баъди шумо аз хӯрокҳои аввалин дараҷа ҳамун буқу намедонам гову мурғҳо. Ҷаври чанд сум ако? Ҷаври 4 сомон 20 дирам. Ин майди бирин чӣ? 4 сомон. Гандум? 5 5 4. Инаш 4 ним, а? Ин чӣ фарқ дошта? Аҳа, инаш тоза. Ин камбикорн чӣ? Кунҷора ин куҷо? Ин Қазоқистон хокак буда. Чанд сум? 4 сомон 50 ани ва 4.80. Ани барои капко чӣ? 8 сомон. 8 сомон буда келаи мақсар. Ман дӯсто мана бар дӯсто. Ва чанд шуди хуноҷинча? 25 25 гуфт содям нақс. Ин зардило ларзисода чанд шуд? 42. Тезтар фурӯш эташ ки дар ин хиникиё кисал нашавад. 42 мана буқачи дар олмонӣ доштагӣ. 42. Мана дӯсто баҳри шумо хунукиро нигоҳ накарда дар ин бозори хунук бовар не дастон сӯхсодям. Чанд шуда ино бобо? Очибачан чиза ино? Мода. Ҳар ду чанд карданд? 7000 карданд ҳар ду ҳамин хуноҷинчара мана дӯсто. Боқӣ калон буда мегум дар ҳамин ҷо. Не, на эҳтиёт не, ва нағежед, меғалтед. Мана сензаи дуса. Ин бири ранга дига шведский дан чанд шуд? 10000 карданд боқӣ шведский. Ин исломакои комсомолам. Исломакорам боқир тахмин емош соф шидан нағз напоиданаш. Ин боқир бозор 9000 кард дӯсто соҳибаш мана. 9000. Имрӯз бозор каме сер одам мана дӯсто. Хунукӣ ба нигоҳ накарда мардум ҳама бозор омадааст. Ин боқир бозор 13.5 касар. Ин боқир алои миёнангира 13500 сомон. Ин боқир 14 мана дӯсто соҳибаш. 14 недостодед, ишон? 14.5 недодед, бахшиш. 14.5 надодян боқир ман. Ин боқир бозор 23 касад. 23 ҳардуша надостод аст. Ин 16.5 касад сементала. Ани маъруф куҷа? Бачаро 8.5 касад. 25 ҳазор ин шумо? Ниши 25 касад. Ба фикрам боқи калони бозор ба фикрам ҳамин бошиде. 25 25 bin надодааст. Дӯсто боқи калон 25 бин надодааст. Ин боқаро 14.5 касдааст. 14500 сомонӣ. Соҳибаш маълум не ки аст. Ин боқаро бозор 12600 бин надодааст. 12600 сомонӣ. Ман 200 кам 9000 сомонӣ. 200 кам 9000 сомонӣ. Маъни ғиноҷини қиср 7000 сомонӣ қасд. 7000 сомонӣ. Маъни ғиноҷини қиср бозор 8.5 ба. Ях кардам оку. Ҳалол ту аз шумо гуфти ки дастом ях кард. Телефонам меғалтад дастам. Ва қимат я. Гови очи бача 10700 сомонӣ кард. Чӣ шир дора? 10 литр шир дошта. Ман 9700 сомонӣ кард ҳамин гови очи бачара. Бачаш мода я? Нара, бачаш нар буда мана. Нари бозор. Дӯсто ин намудаш аз охир. Чӣ шир дора? 5 литр шир дошта. Мани гови буғузи 5 моҳара 7000 касд аст бозор мана. Дӯсто 7000 сомонӣ касд аст. Дӯсто ин намудаш аз охир шуда. 5 моҳа буғуз. Мани гови очи бача бачаш мода 6.5 касд аст бозор. Дӯсто ҳамин чанд литр шир дора? 4 литр шираш аст. Мана ғуноҷини якумзоиш 8 моҳа як моҳ пас худо хад мезод 8.5 касд аст бозор. Шохош ранг рули велосипед. Мана якум зоишаш будааст. Як моҳ пас мезояд 8.5 мана. Ин намудаш аз оқибаш. Я рақами телефон мегӯя ё кас безор? 93 514 44 88. 93 514 44 88. Метавонед занг занед харидорӣ кунед. Мана чорваи калони шохдори сафед 7400 7300 мана. 7300 сомонӣ. Бӯи вала ино мегум. Чанд чӣ кар бозор? Ҳичи. Як чизи. Шумо чанд чӣ гуфтаде? Ҳардуш чанд гуфтаде? Ҳар 1500 гирифтам ду моҳ. Бо 1400 шу карда ҳардуш. Фоида буда. Мана 41. 41 харидан ин бухачара. Бо харидоро бошанд агар мефурӯшинаш. Чанд шуд ҳоҷӣ, чанд шуд? 81 мана. Қассоб харидад ина. 81. Чанд гуфте ғиноҷина? 5000 сомонӣ мана. Олмонӣ гирифтӣ гуфт. 5200 сомонӣ мана дӯсто. 5200. 88. Қиср бош ё бахтирам ғуноҷин қиср 88 савдо кардам. Ани ғуноҷинчиро бозор 3000 сомонӣ кардааст. 3000 сомонӣ. Вақти киштини хӯрда нашуда. 56 ва ҳамин ғуноҷини қисри надосод яна. Ин намудаш аз оқибаш будааст. 56. 3600 به ندосод яна. 3600 сомонӣ به ندосод. 43. Ин ғуноҷин 43 каса. Чанд шуд? Ми. Ва шумо қапидед bir хотир аз шумо 100 кам 3000 сомонӣ бо қашир савдо карданд дӯсто. 32 шудааст ин бухачи. Олмон дошт. Вай бача. Ғуноҷини 6 моҳ буғуз 7000 кардам дидам. 7000 сомониш кардам. Ин намудаш аз оқибаш. 7000 сомонӣ. Мани гови қисри 5.5 карсан надосод накун. 5500 сомонӣ надосод. Намудаш аз оқибаш будааст. Қисра. Гови очи бача 10 литр шир доштааст. 10000 шикаст. Дуюм гусола. Дуюм гусола. 7 литр шир. 7 литр шир 10000 сомонӣ. Почта. Адрес медонам, номер телефона. Ин шумо 942 06 60. Метавонед занг зада харидорӣ кунед. Гуфти участки сеяки шаттазанӣ намиёкош ҳамаш бехавотир. Дилпур. Ассалому алайкум. Оҷи қишқоро чанд шидан? Ҳар якташа 3400 сомонӣ. Касбу кори деҳқон баракатият поид аст. Вақти хурдиношон омадааст инора. 3400 сомонӣ мана. Нарх шу кардам. Ини қишқори шохдор 1800 сомонӣ. 18. Ин се қишқори бузаи овоздор 3000 сомонӣ нарх кардааст. 3000 сомонӣ. Ин рай гӯшташ дору дия гап. 9000 сомонӣ аст. 3100 сомонӣ кардам қишқори поидагии бузаи ба ман аст. Қишқори дарози бузаи 3100 сомонӣ. Мана барраи бедумба бозор чанд шу карако? 2000 сомонӣ шу кард. Мана сӯхтор 1100 сомон. Бияш 14. Кудумиш 14? Сухе 14. Савдо кард. Минаш 1100 сомон. 1100 сомонӣ аст. Тохли. Чанд? 22. 22. Надодам 22 бу қишқори калон надодам. 1060 шуд. Вақти хурдиношон. Аз чанд? 1300 то 2000 а? Рақами телефон мемоне он кас бо харидоро занг тутунам ага. Не фурӯхтам шуд. А фурӯхташон? Аҳа, баракат. Касбу короту баракат. Баро 1400. Ай буд барои шумо аз нарху навоҳии бозор каме дидан кардем. Ин барро чанди шид? Ям буғуза я на? Чанди шид карай бозор? Ҳеч карай бозор. Бочу бачаро 17 ба надод яна комона. Бачаш нара ё мода? Бачаш мода будааст. Нав зоидиги як 5-6 рӯза шуда бошад, а? 2.5 ҳазор шикори ҳисорӣ. 2.5 ҳазор ба надосод аст бошад. Шикори базир. Мана 2.5 ҳазори то қишкорчи зардак. 2.5 ҳазор сомонӣ. 1100 сомонӣ каст. 1100 сомонӣ. 2200 сомонӣ мана солоқ савдо шуд. 2200 савдо шуд. 23 Аҳрори Қушқор чанд шуд? 50 кам 3000. 50 кам 3000 2950. 2950 در این بازار خدای فرمی نیست این بازار. سنگچه؟ نه من اکم رکمنداسیون که سنگچه وقتی خوردن است. نه وقت ششته. کشتن خوردن ده. نه. حال ششک نشده بود. کلینتو باشن زنگ زدن. چند؟ 3000 کسی تیگیره. ای برچه چند شدن؟ 1050 من. نرخی نازد کرد. این سولخور رو سنزایی کرد است. سنزایی سودو شده. معنی با قچ انا شاشنی من دوستان مانا. با قچی مستک شاشنی من دوستان. و غنوجین چی؟ سینیم و هم دوستا دیدن؟ نه کسم کارو تو برکته. имрӯз баъри дӯсто аз нарху навоҳои бозор дидан кардем. Агар видео маъқул бошад дигар ҳатман фикру андешаро менависед. Чанд шуд ако? 100 кам 8000 гов аст. Баъри шумо дӯсто каме навор кардагӣ будем. Видео маъқул бошад фикру андешаро дар зери навор мегузоред дӯстон. Ай боқӣ сарбаланд хонобод бошед. Чанд шуд? 14.5. Баъд дӯсто ин буд дидед шумо нарху навоҳои бозорра. Обуна нашуда бошед агар дар канал ҳатман обуна шавед барои пешравии канал. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед дӯстон. Валенкиҳо чанд шудан ако? 100 сомон? Валенки 100 сомон мана дӯстон. Ин назди бозор. Барои подписчикҳо ягон сухани нағз гӯед ако. Мусофирҳо хитор тамошо мекунанд бисёртар. Дар куҷое боша саломат боша мусофир. Ана кисе аком шиносад агар нум ту чиз буд? Нумам Муҳаммад Исо. Ана Муҳаммад Исо. Саломат боша. Ана ҳаматон таманниёти хуб кардан аком. Боқӣ сарбаланд хонобод бошед.